Ассалому алейкум духтарако. Сазе назен саломатиё хубай нигоҳ кунед чӣ ипекои фасони оригинал омадай. Хостум шумода навор карда нишонтим мана балхои тоза кати ипеки мокри якҷояштагай баъд кори дастӣ дора. Тоза турецки фирмаи Эспирау фирмаи Ламираж духтаро иҷода ҳамаш брендои Туркия. Бозори Корвон тарафи Пажарка дуюм дарвоза 108 магазин ряди магазинҳои шишагӣ. Духтаро анами новинко кадомеша мегирен 1250 сомонӣ ҳама ҷода якнимта мефурӯшанд. Ана ёда боша 1250 сомонай бо айпеш биён бо арзонтар мешава. ҳозираш да ҳамаи расветко ҳамаи размеро ҳаст духтарако метавонанд дер накарда ҳатман омада тамошо карда интихоб кунен. Инаи моделоша бинен бо ишам бори новинка инамиё кори дастӣ ина расветкоҳошон. Марамат хоҳишмандо чӣ размер чӣ расветкае дар корайтона? ассалому алайкум бонувон занҳои азиз. имрӯз ман ба шумо гуфтание дорам. бонувони меҳрубон, ман як зан ҳастам, модар ҳастам ва як оилаи беҳтарин дорам. тӯли чанд сол мешавад ки дар ғарибӣ қарор дорем ва кору фаъолият мекардам. мехостам ки зиндагии худро дигар гардонам. аз саҳар то бегоҳ дар берун кору фаъолият мекардам. инчунин маошое ки шумо мебинен ба даст намеовардам. аз он вақте ки дар ин ширкати бонуфузи компания фабели кору фаъолият кардам, зиндагии ман бениҳоят ранги дигар гирифт. бениҳоят дар пеши фарзандони хурдсоли худ нишаста ва кору фаъолият мекунаму маошҳои хуб ба даст мегирам. бонувони азиз, модарони меҳрубон, апаву хоҳараконе ки аз чашм дур ба дил наздик, ҳар яки шуморо дар командаи худам ҳасан ва саида ба кор даъват мекунам. агар шумо хоҳед ки дар хона нишаста инчунин маошҳои хуб ба даст овардан, боз як зани муваффақ шудан, пас марҳамат. кор дар ширкати фабелик мебошад. дар ин ширкат бениҳоят кор осон аст. ҳар яктаи шуморо дар командаи худам интизор мешавам. ҳатман нависед ина диден намиё кори дастиам духтарако ина бо расветкоҳош ҳастай 1250 сомон. баъд ино медонен ҳамаи ҷо доставка доранд. русиям дохили тоҷикистонам куҷое ки дар кораитона доставка доранд. духтаро бо касоне ки пачка мегиранд нархи пачкаш бо арзони арзонай. хулос марамат омада аз наздик тамошо кунен ё ки нависен сурат мепартояндтона ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. ина нигоҳ кунен ай пеш чихи хушрӯай духтаро. баъд ипека то ҳамин размерои батала дариҷа меёбена. ина хушрӯгии ипека диден чӣ намешава. мана аҷоиб фасонай шушта шушта мепӯшен якм сорти оригинал. ина бо расветкоҳоша бинен охе чӣ қадar расветкоҳои фасон дора. чӣ хеле гуфтум наворда агар наида бошен метавонен ки бо хутон духтарако нависеншона сурат мепартояндтона тамошо кунен. ира бинен ҳамаи ҳами кори дастиай диден кори дастӣ беҳад хушрӯ кардагиай аҷоибот. кадом моделе ки дар корайтона инаи моделшам хушрӯ диден. ирам айпеш нишонтиюмтона духтаро инаи пуштакшай вишивка дораву нигин дора. ана баъд бои пешаки киртаяй остинакошонам ҳам хел хушрӯ кардагиян. ина диден остинакош чихе фасон нежни аккуратни. хулос аз инам чандта расветкай оригинал 1250 сомон духтаро. касоне ки бо айпеш биёен бо арзон меша, касоне ки опт мегира бо арзонтар меша. хулас беҳтарин модело мана турецки ипекои оригинал. мана стилшам хушрӯай диден стойка воротник кори дастӣ ипеки оригинал. хулас беҳтарин модело танҳо дар анамин 108 магазин турецки тоза киртаи ламивай ипек. инаиё бо нави навай коллексияи нави тирамоҳина аллакай омадай. метавонен омада тамошо карда интихоб кунен. нигоҳ кунен иҷа ҳамаш ипекай диден ҳамаш ипекан ипекои фасони оригинал. мана касе ки ипеки оригинал кофтеста буд пас биёен бозори Корвон тарафи Пажарка дуюм дарвоза
ряди магазинои шишагӣ 108 магазин духтарако мана ана баъд бо киртакҳои дигар намудоям доранд ҳозир нишон метем духтаро и киртаошонам фасонай дар ин нуқтаи савдо аз амин 150 сум сар када кирта ҳастай ана баъд ин хеле платишка омадая қахшрои материалаш духтаро арганза даятон боша и ваеш буд абаяш ҳозир ина чизаш омадай кирташ платишкаш омадай чанд сума 450 сомон Дубай. Ина марҳамат сабукаки хушрӯ бори Дубай материалаш арганза мана сабуке ҳаст ки шута мепӯшен ази бо ранги сабзшам бидая ранги сабзшам ҳастам қанежни чай хушрӯ чай пеш хулас ина духтарако инчунин намхева ё ҳаста эспира ана ё багизо ҳастай духтарако мана вишивкадор хушрӯ инора аксия кардаган на сиёшам аст дигар асветкошам аст аксия кардаган 350 сомона мана бинен охириш сиёша бинен иша бинен ё тоза турецкан остинакошон пешакои кирта ҳамаш вишивкаи хушрӯ кардагай биёен духтаракор нархи беҳтарин кати пешниҳод кардестиян сафед чам астай сафедаш чанд сумай 450 сомон ай сафедош ино патклад доран сафедош ана дигар расветкош надоран патклад хулас ина нигоҳ кунен чихе фасон аҷоиб хушрӯ двойкои арзон дорана киртои хушрӯ доран ини киртора боша 150 сомон кардан духтаро платишкои фасони хушрӯра иёра чанд сум карден ино 250 сомон шид пеш 380 буда ҳозир 250 сомон шид ино оригинал итальянкаян баъд нигоҳ кунен духчон фарқкунанда як бор бо худтон биёен бинен размерои баталам доран ина размери калон меган размерои калона дар ин нуқтаи савдо бе ягон мушкилӣ пайдо карда метавонен ана баъд духтарако нигоҳ кунен чихе фасончаи итальянкоошон ино чанд суман 250 сомон духтарако оригинал итальянка духтаги хушрӯ модели фасон ази 4 гул омадагай 5 гул омадагай набо метавонен ки хитон биёен айпеш бинен агар наворда найда боше нависен шуна сурат мепартоян ба зур тамошо карда интихоб кунен мана иглошам бинен иглошам чихе хушрӯай итальянка бовар кунен материал роҳатайш инами шушта мепӯшен иша бинен чихе цвети хушрӯ мана метавонен дархост кунен чи Россия чи дохили Тоҷикистон куҷое ки хоҳен шумо да доставка мекунанд духтарако инаи рангшам бидая инаи фасонаш бо дигар хел бидай духтаро диден инаи фасонаш дигар хел инаи фасоншам дигар хел глакош бо аҷоибот нархошон ҳамаш 250 сомонӣ дар ҳақиқат ҳам хушрӯвай пушаймон намешавен мана бо ҳози заказ кунен духтарако мебаран айпеш як бор биненда чихе фасонай материал качестваш баъд ине киртора аксия кардан 250 сомон туркиян икртошон 250 сомон кардаган ази бо фиолетови цветчам ҳастай духтаро размеро ҳаст ба ҳазур метонен ки омада бо тамошо кунен иҷадаб кирта бисёрай инаи тарафам киртошона арзон кардан ана ё ба турецки тозаян духтаро 600 сомон буд ҳозир аксияда 250 сомон кардаган ина турецки беҳад хушрӯ духтагиай ина бренча бинен духтарако метавонен бо худтон интернетда нархоша бинен ки чандай ҳамаи ҳами брендо чун дар интернет вай доранд мисол страничка метавонен нархҳои аслиша фаҳмен ки чанд сум буд ҳозир боша 250 да додестиян ана ино чанд сум шидагай ина ино 200 сомон шидагай духтарако як дигилша нишонтен ино билмандои оригиналан як бор бинен чихе гилои фасон доранд гилои туркӣ доранд духтаро ина марҳамат папилинакои аҷоиб хушрӯ 200 сомон кадомеш дар кортон мешава инами скриншот кунен партоен дарав шумода доставка мекунанд дар ҳақиқат ҳам материалаш хушрӯай инамино ҳамаш расветкои ҳаминай диден 200 сомон беҳтарин нарх кардаган успед кунен духча бинен моделша бинен фасониша бинен духтаро мана духтуш беҳад хушрӯ духтагай баъд анами материала якум сортуш кати и тайёр шудагай хулас нархаш 200 сомон мана размеро ҳастай инаи моделошам ҳастай ёшам ҳам нархана ина ё итальянкои оригиналай духтаро нивихе меқапи ранги маслиниям хушрӯан ина ҳамиёшам 200 сомон кардаган дер накунед касе дар корай нависен шона доставкатон мекунанд
با همین نوار امروزه ما دخترکو جنبست می شود. رسپرداژ هم دارین؟ رسپرداژشون هم نشون تیم دخترا. یا چند سوم؟ 150. اینا کرتورا دخترکو 150 سومون کردگیان. اینا نگاه کنین. ایاش چی؟ 150 سومون. اینا کرتوی فاسونه، کرتوی خوشروی دخترکو. باید بر بیان خطونای پیش بینن. لکه بسیاریا میخرن میدونن. اینا نگاه کنین. حتی انتظارن که باریک ناو کای میویا ابزاری ناو کای میشوه گفته. حتی می نویسن. اینا بینن خوی چه خوشروی متریالش. یا عکسش دگیان 150 سومونی. اینا ایرس پرداژ هم قفو نمونن دخترکو در کار باشه. نویسن چون همش از صورت میپرتوین انتخاب کنین. یک بار دیگر تکرار میکنیم. بازاری کاروان بود. طرفی پژارکا دیم دروازه 108 مگازین. مرامت بیاین.